ҳарчанд наздик 8 сол мешавад ки қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд қабул гардидааст, ҳанӯз ҳастанд ҳолатҳое ки талаботи қонуни мазкур риоя намешавад. оиди дарсшиканӣ, оварагардӣ ва дигар ҳолатҳои халалдорсозандаи раванди тарбияи ноболиғон аз натиҷаи реди масъулини хадамоти пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Конибодом маълумот гиред. натиҷаи якҳафтаинаи рейдҳои муштараки доирнамудаи масъулини хадамоти пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Конибодом, шӯъбаи маориф, комиссияи оид ба ҳуқуқи кӯдак ва дигар сохторҳои дар тарбияи ноболиғон манфиатдор дар ҳудуди шаҳру ҷамоатҳои минтақаи маъмурӣ зиёда аз 40 далели ҳуқуқвайронкунӣ дар самти тарбияи ноболиғонро ошкор намуд, ки хилофи меъёри қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд мебошад. дер ҳозир шудан ба дарс, дар вақту соати дарсӣ машғул шудан ба оварагардӣ ва дигар амалу рафтори барои ноболиғон номувофиқ аз гунаи далелҳоест ки зимни санҷиш ба қайд гирифта шудааст. санҷиши иштирок ва тайёрии хонандагон ба дарс, риояи пӯшидани либосҳои тавсиявии мактаббачаҳо ва омодагии омӯзгорон аз рӯи нақшаи дарсӣ самти дигари фаъолияти гурӯҳи корӣ буд, ки дар ин самт низ камбудиҳо ҷой дорад. масалан, дар мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 12 машғулияти тайёрии ҷисмонӣ бе иштироки омӯзгор мегузашт. зимни санҷиш дар бозорҳо хонандагонро дар вақту соати дарсӣ ба ҳайси фурӯшанда ё харидор дидан мумкин буд. ҳамчунин далелҳои шабгардӣ, ташриф ба марказҳои бозии компютерӣ нобаста аз маҳдудиятҳои дар қонун пешбинишуда ба қайд гирифта шуд. аз рӯи далелҳои ошкор гардида маводҳои маъмурӣ тартиб дода шуда, аз рӯи тобеият барои чораҷӯӣ ба комиссия оид ба ҳуқуқи кӯдаки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Конибодом пешниҳод гардидааст.